ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Дар деҳаи урметани ҷамоати деҳоти урметани ноҳияи айнӣ қарор дорем. Мана инҷа бинед бародарон, мана барои мухлисон ва ҳаводорони бозиҳои пойга ва бузкашӣ водии Зарафшон ҷой тайёр карда истоданд. Мана палвончаҳои майда деҳаи урметан. Мана инҷа дидед экскаватор барои тамоми аспҳову барои бехатарии аспҳову мухлисон ҷо тайёр кардаву барои бозӣ бениҳоят хуб гузаштанаш мусоидат карда истоданд. Инҷо зодгоҳи бобои Тӯйчӣ, Ҳақдод Паҳлавон, бобои Нусратшоҳ ва Боборасули Танкабой бо тахаллуси Танкабой ва паҳлавонони ҷавон бобои Фахор, Давлат Паҳлавон, Машҳур Паҳлавон аст. Ва зодгоҳи аспҳо бо номи Медальён, Бо Шукӯҳ, Мужда, Снайпер, Миллион, Парвоз ва дигар аспҳову аспдорон аст. Рӯзи чоршанбе, сана чандум мешавад? 26 феврали соли 2025 дар ана ҳамин майдон як бозии бузкашии бениҳоят хуб, ҷолиб ва диққатҷалбкунанда шуда мегузарад гуфта умедвор ҳастем. Худо хоҳад ташрифи якояки шумо паҳлавонон, аспдорон, аспбозон, мухлисон ва ҳаводорони бозиҳои пойга ва бузкашии водии Зарафшон, Айниву Панҷакенту Мастчоҳ ва кулли вилояти Суғдро ба ин майдон даъват мекунанд маъракадорон. Хуб, ва дигар меҳмонҳое ки аз дигар шаҳру манотиқи ҷумҳуриямон ҳастанд, онҳо худашон таклиф кардаву ба ин бозӣ таклиф мекунанд. ҳатман биёед, як бозии бениҳоят хубу ҷолибе ҳаст ки солимҳояшро мо аз шумо махфӣ нигаҳ медорем. Дар рафти бозӣ худатон тамошо хоҳед кард ва шоҳиди бозӣ хоҳед гардид. Ва инчунин ман махсус меҳмонҳову паҳлавонҳову аспдороне ки аз деҳаҳои Марзич, Дарғ, Каздон, Утоғар, Вешаб, аз ҳамун ҷонибҳои болодасти ноҳияи айние ки ҳастанд, ҳамин ҳамдеҳагони урметании мо ва маъракадорон махсус хабар карда истодаанд ки бародарон бехабар намонед, ҳатман ташриф биёред. Ва аз тамоми кулли мардуми ҷамоати деҳоти урметан ва сокинони ҳамин деҳа ман аз замин то ба осмон миннатдор ҳастам ки маҳз ҳамин маъракаи худро ба мо бовар кардаву вогузор намуданд ки наворашро мо ба гардан гирифта бошем ва мо низ ҳаракат мекунему кӯшиш мекунем ки ба бовариашон сазовор гардем ва хизмати шоиставу арзанда карда бошем. Тоҷикистон ба пеш! Зинда бошед!